берӯз ҷон бачаҳоро корро ҳал кун, вале аз амин риборат ин барои ман як ҳаромхӯр аст, ин барои ман як фиребгар аст ва билохир як аблаҳ аст, ки дар моҳи шарифи рамазон муроҷиати ман ба мақомоти тоҷикистон аст, ки 100 дирҳами ҳамин аблаҳҳоро бигирин. Мардум дар азоб аст, мардум пула барои зану фарзандаш ҷамъ мекунад, барое ки равон кунад як ободии ватан шавад, як харид кунад, як магазинҳо дар онҷо, як фарзандош либос бихаранд. ин аблаҳҳо мегиранд фақат дар кальян. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, имрӯз аввалин рӯзи моҳи шарифи рамазон аст, 2 апрел аст 2022 ва хостам ки имрӯзро ба кулли мардуми мусалмон табрик бигӯям. аллоҳи меҳрубон ҳамаи амалҳои неки моро ба даргоҳаш қабул бигардонад, дар хонадони ҳар яки мо файзу баракат ато бифармояд, оромию сулҳ дар хонадони моро таъмин бинамояд. аллоҳи меҳрубон ва ҳар чизе ки аз хубиҳои дунё ҳаст, аз хубиҳои қиёмат ҳаст, насиби ҳар як нафари мо бигардонад ва ҳар зарарҳое ки ҳаст аз мо дур бигардонад. дӯстони азиз, нахостам ки дар ин моҳи шарифи рамазон ба корҳое ки асабҳои шуморо хароб месозад, ба шумо намефорад, ҳамин корҳоро накунам, вале ба ҳар ҳол ман бояд фикри хубии бародарони худро, дӯстони худро кунам, то ин ки дар ин моҳи шарифи рамазон касе шуморо фиреб накунад. шумо аз ҳаромхӯрҳо, аз фиребгарҳо, мардумфиребҳо шумо огаҳ бошед, фиребтаи онҳо нашавед, чунки онҳо агар рӯяшро дидагӣ набошӣ, дар вақти бо ин кас рӯпарӯ задан ҳамчунон фиребат мекунад, ки чӣ маблағе ки дорӣ бароварда медиҳӣ ва худ хабар намешавӣ. барои ҳамин мо номи ин видеоро мегузорем дуздию ҳаромхӯрӣ дар моҳи шарифи рамазон. мисли ҳамеша пас аз як тавсияи кӯтоҳи мо ки сарпарастони шабакаи мо ҳастанд, наворо ба шумо нишон медиҳем. бале дӯстони азиз, ширкати даво ҳар моҳ як қисмати даромади худро ба кори хайр сарф мекунад ба модарон ва хоҳарони ниёзманд. шумо ҳам ки аз ин ширкат хайрдорӣ мекунед, дониста бошед ки як қисмати маблағи шумо ба корҳои хайр сарф мешавад, яъне ки дастгирии шумо ба кори хайр аст. дӯстони азиз, бояд барои мардҳо гап мезанем, нафарҳое ки зуд таҳорат мешкананд, яъне ки масъалаи пешоб мушкилот доранд, масъала хилба бо крес салат якҷоя бачаҳои ширкати даво тавсия метиҳанд, қариб ки ин рецептури 2018 ҳаст, бачаҳо нағз талобат меёбанд ва вазифаи нағз ҳам ҳаст. инбир бошад барои нафарҳое ки аз хоб хушрӯ ишор намешаванд, лоғарӣ дар худи эҳсос мекунанд, тез грипп мешаванд, хоса барои иммунитет аст. масъала инбир аст, беҳтарин аст. барои нафарҳое ки дарди меъда доранд, мисли ман, баъзан аз ин истифода мекунам, нағз аст, зур фоида мекунад. боз дигар чи аст дар ин ҷо? нафарҳое ки харобу лоғар астан метавонанд ки аз ред истифода баранд, саминван истифода баранд, ки тӯли чандин қариб 3-4 сол зиёд шуд бачаҳо мефурӯшанд. ва барои нафарҳое ки кирм доранд, мана ин бендекс аст барои резондани кирмҳо ва сенол ҳаст барои резондани тоза кардани дохили инсоният ва боз фитосвечи аст, бисёр савдо мекунанд бачаҳо. барои хунукзадагӣ аст инашам. дӯстони азиз, дар ин ҷо дигар чӣ ба шумо гӯям? барои мардҳо махсусан эпимедиум паста аст, ки инро қариб ҳамаи муҳоҷирон медонанд ва доруе ки бағайр аз марг ба ҳамаи дардҳо даво аст, мувофиқи ҳадиси пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ин 4 нитмин аст, ки дар ин ҷо ҳар намудашро мо мебинем, дар ҳар гуна ҳаҷм ва нархҳо фурӯхта мешавад. рақамҳои ширкати даворо шумо дида истодаед, занг занед, дигарҳояшро худатон пурсед, хайрдорӣ кунед барои саломатии худатон ва ҳамчунин дониста бошед ки маблағҳои шумо як қисматаш ба кори хайр сарф мешавад. боқӣ дар ин ҷо ширкати алабум аст, хоҳи телефонҳои арзон занг занед ва дар он ҷо алабум авиакасса ҳаст, ки нархҳои билетро бо дили пурсида хайрдорӣ кунед. худованд нигаҳбонатон, тансиҳату солим бошед. дӯстони азиз, шабакаи голос мигранта аз рӯзи аввали таъсисиёбиаш 2016 як мақсад дошт, ки хубӣ кардан ба мардум, яъне ҳар як наворе ки мо мехоҳем ба навор бигирем, ҳар як видеое ки мо пешкаши шумо кардан мехоҳем, аввал мо он видеоро чанд бор нигоҳ мекунем ки дар дохили он манфиат барои мардум ҳаст ё нест. мо ягон бор ягон видеоеро фақат ба манфиати худ накардаем. замин хотир
наварҳои мо пештар фақат дар бораи муҳоҷирон буд, қонунҳову амин рафта муҳоҷиронро кӯмак кардану ягон маслиҳат додану ҳамин чизҳо буд. вале вақтҳои охир бисёри баъд шикоят мешавад аз дуздӣ, аз фиреб хӯрдан, аз ҳаромхӯрӣ, кидат кардан. ман аз ҳамин ҳолатҳои бад ки як тоашро мехонид, ду тоашро, се тоашро, оҳиста оҳиста одам зиқ мешавад, дилгир мешавад. ва аз дигар тараф худ мо мусалмон ҳастем ва мақсади мо ҳамин аст ки намегузорем бародарони мо, хоҳарони мо аз дасти баъзе ҳаромхӯро зарар бигиранд. ва ҳамин оҳиста оҳиста сабаб шуд ки ман чӣ гӯям, як рубрикаи дигарро ташкил кардам ки дуздҳоро, ҳаромхӯрҳоро ба шумо нишон бидиҳам, то ин ки шумо аз чанги ин ҳаромхӯрҳо дар наҷот бошед, шумо инҳоро бишиносед ва инҳо дигар натавонанд шуморо фиреб кунанд. ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони аҳли ислом, касоне ки маро мешунавед. ҳамин одам дурӯғгӯай, қалобай, боварш накунед бародаро. ман худам ҳамин видео қати гап задам, қатиш гуфт ки провайд рост мекунем, 25,000 ма гирифт, бо 5,000 гагу бо 5,000 гузарондам. ҳамаш ҳаст перепискаш. бачаҳо илтимос боварш накунед, ҳамин фан мекуна, эҳтиёт бошед. паноҳту ба худо. шояд дар моҳи рамазон баъзеҳо норозӣ ҳастанд аз ин видеои мо ки ақаллан дар моҳи рамазон хапу дам менишастед. дар ин моҳи рамазон ақаллан ҳамин хел видеоҳоро намекард, вале намешавад дӯстони азиз. ман дигар хел фикр дорам. ман фикр мекунам ки биёед ҳамин дуздҳову фиребгарҳоро дар ҳамин моҳи рамазон бароварда ба мардум нишон бидиҳем ки шумо аз инҳо фиреб нахӯред. моҳи рамазонро орому осуда паси сар намоед, чунки дар моҳи рамазон ҳам патентсупорӣ ҳаст, дар моҳи рамазон ҳам ҳалли мушкилиҳо ҳаст ва шумо барои ҳалли мушкилиҳоятон ба дасти инҳо меғалтед ки инҳо ба гуфти худашон каришок доранд, инҳо ҳамаи мушкилиҳоро ҳал карда метавонанд. яъне ки запрет навиезро мекушоянд, чи аз зани шумо аст, чи аз шавҳари шумо аст. патенти шумо анро чидагӣ бошад ваё вастанавид мекунанд, регистратсия мекунанд, намедонам бо шумо да права мегиранд, метиҳанд. ҳамаи кор аз дасти инҳо ба як гуфтае меояд, вале хок аз дасташон намеояд. ягон нафареро ман надидам ки аминҳоро таъриф кунад, гӯяд ки кори манро ҳал кардагӣ аст, вале шикоятҳо беҳад бисёр ҳастанд. айсо бародарон мепурсанд ки ту чӣ кораи ака? ман бародар коргари вазифӣ нестам. ман алҳамдулиллоҳ коргари вазифӣ нестам. як ҳамин қаметон ки кори бародаронро буд кунам. ассалому алайкум мардуми тоҷик. ман я зани ҷабрдида ҳастам. ҳамин рӯз я видеоро дар канали таҷ мушкил тамошо кардам. я номарди шайтони ҳақра видео кардам. манам ҳамон бача фан кардагия суи мара гирифт, мара саргардон кард. ман 3 гуда қати дар москваем. суи мара гирифт, гуфт 10 рӯз дар корта буд мекунам, не ки номерои мара чорни дар партоф. дурӯғ гуфт, чекош ҳастай, ҳамаи нависондагиёш ҳастай. гуфтам ака интернета мепартомад, парто гуфта бо издиватсия мекуна. ҳаққи кӯдакома додагишам ака. не ки дурӯғара гуфт. бачаи 10,000 ёфта наметавонам. ман занам даимам ки мардам 10,000 якҷо меёвам. видеора кунам, ягон марди пайдо мешавам мусулмон ки пай ҳамон мешава, бо як рӯз не суми моро меёрам мета. дар наворҳои таҷмуслим бародар абу муҳаммад дидем ки бисёри баъд аз борои ин кас шикоят карданд. бисёри баъд дар видеои баъд ки дар комментарияҳои бобоҷон 88 навиштанд, дар он ҷо шикоят карданд. дар худи ман дар телеграм отдельно, дар инстаграм отдельно, дар ватсап отдельно аз болои ин нафаре ки шумо мебинед шикоят ҳаст. ин нафар кӣ ҳаст? ин нафар дар тикток як вақтҳо популяр нешудагӣ буд. худро муаррифӣ мекард ба мардум ки як каришок нишон медод ки дар коргари амин боломақоми русия аст ки кулли мушкилиҳоро ҳал карда метавонад ва ҳар нафаре ба ҳар як мушкилие ба ин кас муроҷиат мекард, мегуфт ки ҳалш мекунем братишка ва пула мегирифт ва ба ҳамин ягон кора ҳал намекард. имрӯз пага ба ман пасфагӣ ҳастанд, галасавояшро ҳамун экрани запис карда фиребҳояшро, ҳамаи факту далелҳо дар мо ҳаст. Патент под Москва мекунем. Ага иншаллоҳ пеш ки омади, бо иншаллоҳ ягон проблема нест. Тоҷики бегона нест иншаллоҳ рабил аламин. Чанд картон ҳамон қадудар дастгирӣ мекунад бораи Аллоҳ. ина гап заниш диден чӣ қади гап мезанад. иншаллоҳи рабил аламин бо патент под Москва ра мекард. ин любови чира мекунад охи. ин ахмақ ҳамаи кора мекарда будаст. ва аз ҳамон рӯзҳои аввали фиребгӯияш мо ин касро
гуфтем ки бачаҳоро пулҳояшонро баргардонда биде, мо ҳам туро ягон навор намекунем, ба мардум туро нишон намедиҳем ки фиребгар ҳастӣ. Агар фиребгар набудани худро тасдиқ карда тавонӣ. Як моҳ бо ин кас имрӯз пага ҳоли ман дар Доғистон ҳастам, ҳоли ман дар иҷа ҳастам. То бисёре баъд то метиҳад гапа. Баъдан ҷоеш омад ки дидем бо як хел метавонад манипулировать мекунад одама. Ҳатто нафарҳое ки ба ин кас пул додагӣ ҳастанд, вақте пула ду се бор суроғ мекунанд, бо болои онҳо зурӣ мекунад, болои онҳо баланд гап мезанад ки дар як визов конференсия манам хуш кардан гӯш кардестам, тарафи вай мега ки охир намебини ами виза карт мастер карда мега атминит кардагӣ ҳастам, пул намегзара мега ман карта мирз дават кардагим, карта мири ман тайёр шава гирум мега, пулои ман дар картам гузашт, ман пултра метиҳм мега. Охир ту дар Америка ё ки дар Европа кор намекунӣ ки дар мастер карт виза карда ту пул нагзарад. Ҳамин мола мастер карт виза карт дорем, аз мо гузаштаестай ку. Хулосаи гап, агар камтар беақлтар бошад, камтар содатар бошад, камтар як саводи кам доштагӣ бошад, агар ҳамун жертва як фиребоиш мекунад ки ҳамин хандат мегирад. Вале метавонад ҳамун фиреби худаш қати устувор аст, ҳамун ҳилаҳои худ қати устувор аст, мардума фиреб мекунад. Дӯстои азиз, аз ин аблаҳ эҳтиёт бошед. То ҳамин рӯз ҳамин нафарама Беҳрӯзҷон бачаҳоро корша ҳал кун, Беҳрӯзҷон бачаҳоро корша ҳал кун, вале аз ҳамин иборат ин барои ман як ҳаромхӯр аст, ин барои ман як фиребгар аст ва билохир як аблаҳ аст ки дар моҳи шарифи Рамазон намехоҳам шуморо низ фиреб бидиҳад ва шумо оромиву осудагии худро аз даст бидиҳед ва саргардон шуда нороҳат шавед. Мана дидед чеҳраашро? Барои ман ҳаминаш бас аст ки шумо дигар аз ин аблаҳ фиреб намехӯред ва аз кулли шумо хоҳиш мекунам ки ҳар нафаре ки инро мешиносад, аз куҷо аст, аз кадом шаҳр аст, ин ман наёфтам, аз кадом ноҳия, аз кадом деҳа аст, фарзанди ки аст ин кас, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ё дар комментария бинависед, ё дар рақамҳои бачаҳои ҳамин компанияи мо ки командаи мо, масалан ин ҳамин чи авиакасса бошад, чи билетфурӯшӣ, чи дорӯфурӯшҳо бошад, ҳамин ки шумо ҳамин нафарро мешиносен ва мехоҳем ки ба мо ҳамкорӣ кунед ки мо ҳаминро пурратар ёбем, илтимос ёрдам кунед. Ва имрӯз ҷои чӣ гӯям, шояд баъзеҳо мегӯянд ки наход ки ҳамин корро ту бикунӣ, вале ин ба фоидаи шумо аст. ҳозир худ хабар надорӣ, шояд бачаи холаи тура фиреб кардагӣ аст, шояд як ҳамсояи тура, ҳамшаҳрии тура фиреб кардагӣ аст. Ба ҳамин хотир фикри хато накун. Фикри ман бояд шумо дастгирӣ кунед. Ман аз мақомотҳои Тоҷикистон хоҳиш мекунам ки 100 дираҳи ира бигиранд. Чуба ки як кас не, ду кас не, қариб 100 нафара фиреб кард. Ҷиноят оё аз ин ҳам дигар зиёдтару болотар мешавад? Хуни мардумама ки апаҳо гирия мекунанд, пулои калон гирифта гастанд мардум, фиреб кард имрӯз пага, ягон каса корша буд кардагӣ нестай. муроҷиати ман ба мақомоти Тоҷикистон аст ки 100 дираҳи ҳамин аблаҳоро бигирин. Мардум дар азоб аст. Мардум пула барои зану фарзандаш ҷамъ мекунад, барое ки равон кунад як ободии ватан шавад, як харид кунад, як магазинҳо дар онҷо, як фарзандош либос бихаранд. И аблаҳо мегиранд фақат дар кальян, дар видеоҳои ҳамин тиктокш ҳаст, кальянуда мегардаву пули ба меҳнат, ба азоб ҷамъ кардаи мардума чорш метиҳанд дар ҳамин ҷо. хоҳиш мекунам ки 100 дираҳи ҳамин гунаҳоро ки дар оянда наварҳои инро ман бисёр ба шумо нишон медиҳам, ҳамин гунаҳоро 100 дираҳашонро бигирин ва беҳтарин кор мешавад ин кор. Ва аз шумо ҳам шаҳрвандои оддӣ илтимос мекунам ки ҳар нафаре ки ҳаминро мешиносен, адрес, суроға, фарзанде ки аст, аз кадом кӯча аст ё ки кадом деҳот аст, ба мо бинависен дар комментария ё ки агар хоҳем ки ин корро паноҳӣ бикунен, рақамҳои ҳамин авиакасса аст, рақамҳои билетфурӯшӣ, чӣ меганаш, бо дорӯфурӯшҳо ҳастанд ки ҳамин дӯстои мо ҳастанд, ба мо мерасонанд хабарора. Дигар гапа дарози бад намекунам. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. бори дигар моҳи шарифи Рамазон ба кулли бандаҳони мусалмон муборак бошад. кӯшиш кунед ки амалҳои нек анҷом бидиҳед ва зираку доно бошед. ҳар нафаре ки намешиносен 50,000 100,000 напартоенш. ин хел ҷабрдидаҳо мисли шумо беҳад бисёр ҳастанд ки ман дар наварҳои оянда якта ҳамаи инҳоро ба шумо нишон медиҳам. мақсади ман пас задани унҳову ва роҳат кардани худам нестай. онҳоро ман нишон будам, шумо фиреб намехӯрен, пулҳои шумо дар кисаи худтон мемонад ва ба фарзандҳои шумо мераса, ман анаҷаш роҳат мекунам. ё хушон пастан, ай пастшавиду дигар ҳеҷ кас роҳат намекунам. худованд нигаҳбонатон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.